дуруд бар шумо дӯстон бародарони азиз. Аксе ки дар инҷо мондагиам ҳамин бародармон Болтаев Манучер Рӯзиевич соли таваллудаш 1984 будай. рӯзи 21 март аз шаҳри Воронеж меброя аяму квартираш, мега ман Тоҷикистон сафар мекунам ва ҳаму буромадагиш беному нишон шудагай. Ина 21 март, ина ирӯз пага хулоса ямо зиёд шуд, ина диюмо шалака рафтсай. аз ҳамаи бародароне ки ҳамин акара медонен дар ки ҷо буданша ё ин ки мешиносенша ё ин ки ҳамроҳтон алоқа дора, хоҳиш мекунам дар рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед, рақамҳои додаршай кофтесиянаш ҳама ташвиш шудагиян ва аз мо шумо хоҳиш карданд ки барои ёфтанаш кӯмак расонем ва навор кунем. бародарои азиз, сумкае ки дар инҷо мондагим ҳамин сумка як тоҷики худмон будай. хоб дар кафе армяно дар Одинцовский район деревня Салослава дар ҳамуҷа будай, бари магазини Веринда як кафе. хулоса як бародари тоҷики худмон меёваша дар ҳамуҷа. дар дарини ҳамин сумка тамоми ҳуҷҷатҳои ҳамин бародар буда, вале ман голоси ҳамин бародарро мемонам, соҳибои ҳуҷҷатро номашро мегира. хуб гӯш кунед ва илтимос ҳамин видеоро паҳн кунед, шояд ҳамин бародари гумшудагӣ ва ҳамин соҳиби сумка пайдо шава. иншааллоҳ ки нур ало нур меша. документош, паспорти тоҷикишам ҳаст, картаошам ҳаст, загранпаспортшам ҳаст, ҳамаш ҳаст. фақат биёян гиран раванд, тамом. аваён нигаҳшон доранд ҳамуҷа. ҳама соҳиби ҳамо фамилияш Қиёмов Азимҷон Ҳасанович. Қиёмов Азимҷон Ҳасанович.